телеграм-канали авиаинцидент ки ҳодисаҳои фавқулода бо ҳавопаймоҳо ву чархболҳоро пайгирӣ мекунад хабар дод ки шаби 11 ноябри соли 2022 ҳавопаймои Самара Душанбе ширкати русияи ҳавопаймоии Уральские авиалинии ба сабаби мушкилоти техникӣ натавонист аз фурудгоҳи Куромочи шаҳри Самараи Русия парвоз кунад. Гуфта мешавад, тасмими лағви ин парвоз замоне гирифта шуд ки он аллакай бо мусофиронаш дар хати парвоз қарор дошт. Аз хабари авиаинцидент бармеояд ки шаби 11 ноябри соли 2022 соати 22:50 ба вақти Москав дар фурудгоҳи Куромочи Самара ҳавопаймои мусофиркаши тамғаи аэробусро аз хати парвоз ба сабаби пора маҳкам шудани даричаи авиаоника пас гардониданд. тафсилоти дигари ҳодиса дастрас нест. дар бораи ин ки оё баъди бартараф кардани мушкили фанӣ ин ҳавопаймо ба Душанбе парвоз кард ё на чизе гуфта нашудааст.